ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. бародарони қандим, ҷавонои муҳтарам, навасҳои ҷони бобош, худо ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. имрӯз хостам як наворе кунам оиди муҳоҷиро мусофиро ки дар ғарибӣ кору фаъолият мекунанд. ҳозир як расме ба шумо мегузорам, ба ин расм таваҷҷӯҳ кунед. ғарибо, муҳоҷирбачаҳо таваҷҷӯҳ кунед. ва он корфармоҳое ҳастанд, тоҷикое ҳастанд ки дар зери дасти шумо ин муҳоҷирбачаҳо кор мекунанд. бригадиро бугем ва калоно дохи ҳамо одамо ки ҷамъ мекунанд, як гурӯҳам мисол 20 кас, 30 кас, 40 кас, 50 кас, 100 каса ҷамъ мекунанд, кор мефарманд. муроҷиат ба ҳамаи шумо дорум. бародарони қандим, ба ҳамин сурат як таваҷҷӯҳ афканен, таваҷҷӯҳ кунен. фақат ҳамин писар, ҳамин муҳоҷирбача, як вай сарашда шапка кашидагия, баъди шапка капюшонкай, баъди капюшонка каскай, фақат як гуфти русо галавонои убор, чӣ қадар печондагия хича. фақат либоси боло, либоси так не, либоси боло ма ҳисоб кардам ё 5 та ё 6 та пӯшидагия. 5 та ё 6 та пӯшидагия. шумо аҳамият битен, ман ҳамаи кор бохабар ҳастам. либоси тага ҳисоб намекунем ки вай чӣ қадар либоси так пӯшидагӣ бошад. чӣ қадар либоси так пӯшидагӣ бошад, уро ҳисоб намекунем. фақат либоси болои баданаш барои хӯна нахӯрдан, чӣ қадар либоси 6 та ё 5 та хато накунем, ҳисоб кунед шумо. беғайр заниб ман бандои даст шонда хеле лата рағзай ёки айсона ёки материали сахт даста шонда мепечонанд. ман бандои дастуда мепечонанд, сахт мепечонанд, иҷада мепечонанд. хотиррасон кунам, мумкин поҳо шонда, бандои поҳо шонда печонанд. зонуода аниқай, зонуодам барои хӯна мехраку, зонуодам аниқай. ман як вақт дар мекард, хеле ранги пӯсти сағир буд, хеле ранги наски мегирифтам, дар зонуом мекашидам. хеле бародарони қандим, анам хеле мекунам, мардум ба кор мекунам. ҳамамон организмон як хелай. анам ба ҳамин ҳолат кор мекунам. шербачаҳо, шермардо, акид вақте ки 6 та боша либоси боло, либоси так қатичанқай, 3 та фақат барои сар пӯшидан вай кардан, чиқа қариб 30-40 кило вазн дора. ҳамин боло ҳамида кор мекунад. ва давраи студентӣ худам ба ёдум мебиёяд ин рӯзҳои гузаштаи ман, вақте ки ман училища хондум, ба стройка калхоз, стройка совхоз ба муроҷиат практика равон кардан. синфи 8 тамом кардагим, ба училищ рафтагим. училища стройка ва шофёривам хеле. баъд дар стройка вақте кор мекардам, стройкаи совхоз буд, совхози навбунёд буд. худораҳмати Шарипов директори совхоз буд. як мардаки харбай қад баланд. ахёнум намебирояд. ҳама вақт ба авроҳи вай мо дуо фотиҳаро мекунем, ҳама вақт раҳмат мефиристем ба вай. ва чӣ хел одами хоксор буд. раҳмати Шарипов, совхози чорводорӣ, главживпром СССР мегуфтанд. колхози совхози тел монда 17 000 сар гов иҷода вай мекарданд, парвариш мекарданд. ҳамаша Россия меомад. давраи Союз баъд клешид рафт вай. анами раҳмати Шарипов, як хотираҳое дорум ки вақте ки мо стройкада кор мекардем, як 16-17 сола будум, вақте ки коргар, одаме ки стройкада кор мекунад, гуфти русо рабочий сила, ба нимрӯзӣ мешид, авқот мепухтем. худмо навбат қати авқот мепухтем, авқот мекардем. баъд айхона ягон чака мебурдем, ягон зелен мебурдем, ягон вай мебурдем, нон мебурдем, ҳатман нони дегони мебурдем. баъд дар ҳамун сари ҳамун стройка, саре ки фундамент рехтем, стройкада кор мекард, ҳамуҷа дастархон партуфтагӣ, ҳамуҷа вақти авқоткашӣ буд. вақте ки ҳамун авқота мекашидам,
ҳамуҷода шиштагӣ бидем нав авқота косаи оҳанӣ буд. Косаи оҳанӣ буду, қошиқам оҳанӣ. Коса қошиқи оҳанӣ баро ки мешӯй, ҷамъш мекунӣ, як чида дастархонда мемониш, намешкана вай. Стройкада мо кор кардем, мо дидагем, ин рӯзоро айсар гузарондагем. Баъд ҳамин Раҳмати Шарипов омад, директори Глав Живпром, фақат СССР қати гап мезад вай. Вай хеле мешиш, телефон қати, фақат гап мезад, сводка медод. Кремл қати сводка медод. Медони чӣ хел одам буд вай. Вай ҳамин хай гӯё ки як ба ҳар кор қодир буд, ҳама меларзидан, ҳама хел дасту пеш бар буд. Ягон гап, қонун тамом, ягон вай набуд. Бисёр ҳурмати эҳтиром пеш вақт, бисёр ҳурмати эҳтироми сахт буд. Вақте ки вай ҳамин мебиёяд, ҳамин хел ай пушти девор ҳамин хел комиссия қати мебиёяд, то мехӯра, моро мебинам уҷа, мо ҳамин вақти абед дара бригадир мега соат чанд шуда? Яки мабодо ки барвақттар абед вай карда бошем. Нигоҳ мекунед ки не соат ҳамун вақти абед мисол аяк то дура буд ё ай 12 то яга буд, ҳамин хел буда. Ҳамин мега вақти абед мега ҳамун мебинем я 10-15 метр усуд, мо ҳамамон мехезем ки вай неожиданно мебинем, моро мега бишинем ҷаву ай байни ҳамун чӯ ҳам хел мебиёя ҳамон қати салом мекунад. Ба директори совхоз салом кардан медони ин чӣ қадар медон. Вай будохи ки директор қати ман салом кардам, мара аҳволпурсӣ кард. Давраи союз ҳам хел буд. Ба ҳавай мардак меям хел дар лаби дастархон чунгирак мешина, мегам ада як коса вар дорем. Ҳайрон мешем, мегем бобо раис охи я макарона ҳами я катишкай вай че вар дорем, мега ба ме вар дорем. Ҳамин нони дегдонира тен мада, ҳамин нони дегдонира тен мегам, нони дегдонира мегирам хел мегира, ҳамин косадам хел тар мекуна, нони дегдонира ҳамин хел мехӯра, бу мекаша, меган нони дегдони. Вай дар район буд, фақат чӣ мехӯрдан, нони хели булуш, вай чӣ мегам, нунбоӣ, нони дегдони ҳамин хел мегӯ, бисёр мегӯ балаззат ҳами хела вақти нахӯрдам, балаззат тар мекард, мехӯрд. Чакара қатим зелен пиёзои дроз тар кардам хел, вай бо ҳамин хел шавкои вай доштан ҳамин хел мехӯрдан, вай мекардан. Ай хиёлмон намебирояд. Тар кард, хурд қати мона вай. Бигем ки як одами калоне ки бисёр қадар ҳурмати эҳтиром дошта, ҳамамон орзу мекунем ки бисёр ҳамин хел одами калон қати. Мо кием бо ки мегем як хоки роҳ омада шида хӯрда. Не ки вай чиро фаҳмон. Вай уро фаҳмон ки ба гап зад давраи студентиву давраи сагирагишам гуфт ки мо ҳамин нун ҳамин чакаву чираву чакои модаром хай нақло карда. Вай дар инҷо хотираҳо дорем. Айҳаваё ҳозирам худо раҳмату мағфиратш кунад, совхоз овод кард. Ҳамин хел чӣ буд, раис Шарипов номш хиёлам биромад, агар бинандагоҳ шумо медонед, вале Шарипов буд директори мисол вай чи совхози чорводорӣ комплекс мегуфтанд. ба шумо чӣ гуфтанӣ ҳастам? То ҳозира мо хурдсол будем, вай калонсолҳои гузашта шидан, худо раҳмату мағфиратшон кунад, инсонои хуб буданд. Вай чӣ буд? Вай гӯшна набуд. Вай ҳамин омад як дилбардорӣ кард. Шумо кор мефармондагиҳо, бригадиро мегем, раисо мегем, чӣ мегем, ҳамон муҳоҷирое ки ҳастанд ку як рафта қати ҳавои бишинен сари дастархонода, як пиёла чой ҳавоиро бихӯрен, сари либосашонро нигоҳ кунен. айрӯи ҳамиё муҳоҷир агар розӣ боша бефанду фреб накунен. Мегӯм шумо муҳоҷироро бигӯян ки ҷура ойлуктон 70,000 ай, мо шуморо 60,000 метем, 10,000 дига барои ин кору бор ягон исусу розӣ кишид, тамом розӣ. Не ки шумо бигӯян ки ойлуктон 60,000 аю 80,000 бигирен, бигӯян ки не ҳам 60,000 шумо хая муомила кандар ки розӣ шава. Розӣ кишид, дар қиёмат ҷавобтиш осонтар ай ба фикрон. Бародарони қандам, риштаи сухана дароз намекунам, гуфтаниҳо бисёре дорам. ҳурмату эҳтироми муҳоҷироро калоно ба эътибор бигирем. вае ки вай муҳоҷире ки ту мисол қати вай муомила мекунӣ, ба дили пур мисол ҳамо ҳақта мисол мегирӣ, чӣ кор якам кору бори ҳамо расира ман медонам, раси медонам. ҳамиро кор кунем бо муҳоҷиро як маслиҳати хуб шава, барозигӣ шава ки ҳамин либоспӯшӣ ҳамин муҳоҷира дидам, дилом решид. ба қадри муҳоҷиро бирасем, ба қадри пулу меҳнати инҳо бирасем. нигоҳо бин кандар кор, тоҷикай, муҳоҷирай, ай ватанмонай, мусалмонай, ба шароити намозхонию шароити ҳама чишона нигаҳ кунем.
فهمیدی؟ ولی با ما در موجودات مهنتی بودم برای روز جامعه رفتن مرا گفتن که بابا حاجی تو روز جامعه میره دیر میکنی با میاد که با برای ما حق نگی. ما گفتم که روز جامعه ما در جواب ولی نوار میکنم زنده و سربلند باشین.